салом алейкум, канали Ройгон авиа бо шумо. Бародарои азиз, чихела ки шумо да гуфта будем нитока мо билетои самолёт дорем. Инчунин барои дастгирии мардуми муҳоҷир автобус шаҳри Қурғонтепа омад автовокзали метро Котельники. барои меҳнати мо якталай камонетон подписаться кунетон. Пагаҳ рейс ҳастай автовокзал метро Котельники ба нархи дастрас ва инчунин уже даже хитон медонем ки хунук шидестай, яъне нарх дига мешава. Шумо фақат билетои Ройгона метавонед ай канали Ройгон авиа дастрас намоед. Рақамҳое ки дар болои экран мемонам ҳатман фаромӯш накунед барои занг задан. Не только фақат барои билетои автобус, билетои самолёт ҳастай, ҷои кор ва инчунин барои регистратсия, прописка, расистки паспорто дастгирӣ мекунад. И 24 соат канал дар хизмати шумо. ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед, дастгирӣ кунед канала. Иншаллоҳ канал дар хизмати шумо. И канал барои шумо, барои хизмати шумо, бародарои азиз. Но гуфта намонад пагаҳ рейс ҳастай автовокзал метро Котельники то прямой рейс то Қурғонтепара ба нархи дастрас ва дальше нарха яъне дигар мекунанд. ба ҳамин хотир кадмое ки рафтанен, кадмое ки имконият надорен, шароитон вазбинтар пагаҳ ба нархҳои дастрас, яъне шумо метавонед ки ба Тоҷикистон сафар кунед. То соати 10 шава автобус дар автовокзали метро Котельники метавонед занг бизанед, харидории билет кунед ва ба ватан сафар кунед. Прямой то шаҳри Қурғонтепара.